Салом духтарои аҳли гурӯҳ, салом ба ҳамаи подписчикҳо, салом ба бонувану модарону апову хоҳаро, духтарои хушрӯ. Ман дар ин видео имрӯз шумода тарзи ду намуд аптачка часпониро нишон медиҳам. Якмаш дар и паплин буду мана гирдак, дуюмаш дар и паплин буд. Дар ҳар даш ман нишон додам иша бо кадом тарз духтем, иша бо кадом тарз. Видео то охирша тамошо кунед духтаро, мефаҳмед тарзи духтани осониш ба шумо чӣ хеле маъқул боша. Мисол баъд дар оянда шумо ҳамун тарз қатӣ духтан мегирем. духтарои аҳли гурӯҳ, ҳозир ман ба шумо ду намуди аптачка часпониро нишон медиҳам. Ду намуд часпонда мешавад. Чӣ хел даҳни киртара тайёр мекунем дар ду ҳолат ман шумода ҳозир нишон медиҳам. Ина якмаш флизелина дар астара клей мекунем. баъди ки клей кардем мерка мегирем. ана духтарако флизелин клей кардем. ина аптачкаи мо амқа материал буд 35 сантиметр кушодиш буда, 23 сантиметр дарозиш. ҷо зависит ай даҳни киртатон. флизелин часпондем, анаки мерка мегирем. дар ин намуди тайёркунӣ мо бояд 1 сантиметри мақсад майда мегирем. 16 бошад тайёри гарданаш, мо 16-8 сантиметри намегирем, 7 мегирем. барое ки бо ним сантиметрига уҷа медузем, худаш мешавад туғри. ина хел хат мекашем. даҳни кирташа меёбем. даҳни кирташ тайёриш ина 16 гирдаки майда. баъд ам як гирдак мекашем духтаро. агар иҷашам чен кардагӣ бошем бимонем, чен мекунам. як хел вақтҳо иҷарам чен мекунем, кушоди гирдакам чен мекунем. ина ҳозир ама ҳамҷа 5 ним омадагия гирдак мебаремша. агар ки ҷадвал дошта бошен, ҷадвалҳои шакл дошта бошен, ина мия мемонен, мисол ба мекашен. диден ама туғри омад худаш. ина баъд ай тарафи анами ҷои чен кардагитон 5 сантиметри ина даже кушодие ки мо гирифтем беҳад калон буда. рашотона гирен. зиёдти мо амқа мондагӣ буд, ман гирифтам. беша ки бо майдатар гирен аптачкатона. 5 сантиметри гирдо ба гирд анахе мекашем духтаро. мебаремаш даҳани киртарам мебарем. ман бисёр вақт ҳам хеле тайёр мекунам. барои бо осонтар фаҳмонтар шавад, дуюм намудшам нишон медиҳам ки чӣ хел бояд даҳни аптачка тайёр кунем. ина даҳни киртаи мо гирдак, на гирди бад омадагия, на мисол тухмак дарозак, полукружочки майдатарак. анакира чӣ хел мечаспонем духтаро. ана духтарои қадшай қада ду қади туғри карда байнша утиқати меёвем. утиқати хушрӯякак байна меёвем. аптачкаи духтагитонам байнаш ина маълуме. баъд ия тарафи анохе ростанагиша тарафи хито мемонен. аптачкара байнша ҷои утикадагӣ байна дар байн туғри мемонен. дар болои ҳамин қат кадагӣ мо байн ду тарафа болора манохе туғри карда мемонен. чӣ хеле ки мондем бояд амхе туғри хорава. и хеле намемоненаш, кашидаш намемонен духтаро. чӣ хеле ки бирдагем бояд и амхе туғри хорава. рост ёриждаки хушрӯ бояд хорава дар болои пешак қад. ана баъд духтаро манами байниша ки бирдем ку ай ҳавай флизелинша наха ҷудо мекунем. ина ду тақсим мекунем. баъде ки ду тақсим кардем,
якча ай тараф бисёртарша болои аптачкада мемонем. Иқаша дар болои пешак ҳам хеле утюг мекунем ки бичаспа хушрӯ. Барои части поёнаш бо аяму зиёдтиё ки монда буд ай пешак ай поёнош зиёдтӣ када буд. Мисол зиёдтӣ ёфтам. Инам қа зиёдтӣ. Анави тарафи поёнаш да нарасид ку бароим қа иша да поёнтар мемонам. Аҳамиятин 1-3 сантиметрша болои аптачкада мемонам. Уша дигар дар болои материал. Манам хеле утюг мекунем ки анави материалда хушрӯ бичаспад. Дар вақти духтан бояд ғамтон натия. Клеша хушрӯ часпонем, утюгка хушрӯ кунем. Мана тоғри када часпондем. Анаки дидена даҳани киртаимо даг ҷоя. Мана даҳани киртаимо. Мана. Ина флизелин да иҷая. Флизелин сафеда наметова. Ина флизелин часпидаги на. Ина даҳани кирта худаш маълумай. Ба ручка хушрӯ акак ҳамаша як хел кашена ай болои ҳами дарз равен. Ана духтаро чӣ хеле ки гуфтам, вақте ки хат кашидем, ман хеле хат накашидам, медонам дарз май ҷоя, падлапкаи мошинама медузам. Ман хеле падлапкаи мошина мемонем. Ҳатман закрепка қате. И якм аптачка, якм намуди аптачка ки мисол духтанша ман шумода нишон додистам. Духтанам нигоҳ кунед духтаро. Мане даст онаи тараф мемонен, мане даст ай тараф. Вақти гирдшда омадана шумо бояд мане хе кашидан гирен. Ки гирдак бояд биёни дастатон қати мекашен. Ина гирд чидан мегира. И тарафша мамхел. Закрепка ҳатман мемонем. Баъде ки духтаро духтем, манами дарнша мебирем. Дарнша ай пеш духтагитон намебирем. Ҷойда ки ай ҷое ки шумо аптачкара биридагӣ биден, ай ҳамуҷа мебиремаш. Манам хе гирдо ба гирд мебирен мегирен ира. баъде ки бириден духтаро дарунша ай мубайн сар карда аввал як хати рост мебирем, ба боқӣ монда ҷоша манам хе кач чанд ҷо хеле монда биридан мегирем. И тарафшам ҳам хе духтаро. баъде ки бириден иҷара авли баъд аверлог мезанем. ҳозир аввал ман шумо да духтанша нишонтим. Мана нигоҳ кунед. Манам хе мегирен и тарафи дастонда қат, мана дар тарафи дасти чаптон аптачка. Анами дарза тарафи аптачка хоб мекунем. И строчка мерем. ҳам хе строчка меравем ки дан-ба-дан тага туғри мекунем дар тарафи аптачка. дарзи медухтагитон бояд дар болои пешак наброя. Фақат ай тарафи қафо болои ҳамун дарзаке ки айсини пӯст шумо духтестем, ҳавайда бояд шумо бидӯзем ки бояд дар аптачка бичаспа. 5 дақиқа омадем, бо манам хемеке и тарафа боло мекунем. Байна ҷамъ мекунем, аптачка диден рост хоб рафт, мо байна диден чӣ хеле хоб рафт. манам хе медӯзем то охирша. Иҷара метавонем ки аввал охирда закрепкам намонем, чӣ кор намекунам, барои ки аптачкашам ки меброем мерем. мана хе гардонда ай тарафи боло, ай тарафи бо як строчкаи дига мерем. И строчка ҳатман дар корай намониш безеб мешава. мана баъд вақти як бор ки киртара шудан мана хе пеш мерава. дастон қати ришт мекунем хел. ам хелки дастон дарзе ки духтаген ам ҷожда бояд туғри бояд биёд. духтам хе гирдо ба гирд як строчкаи болои даҳани киртара мемонем.
ана барои ин духтаро рости гап аверло ки ма камтар риштош бигем хе камтарак да сафеди туғри намегира барои ин ма лавша таъ мекунам аверлог намезанамша ҳамиам лав акш да медузам дидена лави қаткадагӣ да медузем ай иҷа не лави қаткадагиш қат медузем ай тарафе ки қат кардестен ай ҳамун ҷойнан манам хе духтар рафтан мегирем то охирша баъде ки ра духтем духтаро учук мекунем байни ҳами аптачкаву байни пешакда клейка лентаи клейка мемонем клей мекунем ма духтаро як бор клей мекунам ина дидем чӣ хел омад вақте ки лавда будузен хеле лавтар будузен хеле то хурдагӣ мебиёд барои ка лави қачидагӣ лави ҷои бирдагӣ қатӣ неву ҷое ки аҷои қачидагӣ лави ҳаваи қатӣ медузем ки хушруак хомера ягон ҷош кашида намебиёд акира ози утюг мекунем байнижда клейка мемонем клейка утюг мечаспонем ша духтаро баъд ай тарафи иса як строчкаи дига меравем чен мекунем ҳамаша туғриш то строчкатон байниш ҳамаш туғри биёд як строчкаи дига меравем инаи мустаҳкам мешавад аптачка мустаҳкам мешавад дар вақти шуштан ё як ду бор пӯшидан канда намешавад и пеш намебурояд ана духтарако нигоҳ кунем чӣ хушро омад аккуратно ҳамаш гирд мана духтагиём мана лавждам духтем баъди утюг кардагим мана ай тарафи қафо и якум намуде ки чӣ хел ки аптачка мечаспонем даъни кӯтара тайёр мекунем ана коз дуюм намудша ма шумо данишон медиҳем ки чӣ хел бо тайёр карда мешавад бисёриҳо хеле намедузанд бо и тарзи духтагиё чӣ хел ки ма пешака тайёр мекунам хеле тайёр намекунанд дигар хеле намуд тайёр мекунанд ҳозир хелешам нишонтон метиҳем духтарои хушро дуюм намуди аптачка часпонӣ дар флизелин дидем флизелин аввал дар флизелин мекашем дар флизелин мекашем 7 мемонам ду тараф мешавад 15 ай тараф ба ай тарафа 16 қариби 16 17 хайна 17 мемонем дароз кишед ай боло мебурорем ша баъд ҷадвала гирифта ай тарафа мекашем мана духтарои тарафш тайёр шид дуюм тарафша ай и тараф копировать мекунем и тарафша мебурорем даже най ман маълуме метавонам ай ҳами тарафам ҳамин ҷадвала ранги худаш бо бимонума ай тарафшам бикашимаш флизелини камакак тунуктара ки буд барои ка ай тараф хушрӯ намоён шид ина дуюм тарафшам ай болои хати кашидагим ҷадвал қати обводит кардам ина духтаро гирдиш ана ки як бора агар хоҳем як бора 5 сантиметр монда бирен агар ки не дар болои астарак монда ира утюг мекунем ак хе утюг мекунем ана ки духтарои хушрӯ 5 сантиметри ира монда 5 сантиметри монда аптачкаша гирдак мебирем гирд мебирем
ман духтаро шо дидена дарна хат кашидему набридем гирда 5 сантиметри монда гирдша бридем анака ҳамирам дар пешак бояд часпонем байни ҳамирам ёфта утюқати бояд биёвем банҷдаг ҷоя мана банша утюқати ёфтем аку пешакшам ҳамихе банша меёвем қада утюқ мекунем банша меёвем духтаро шуро утюқ кадаем банша ёфтем ирам ҳамихел мекушоему вақте ки духтаро меша ки аптачка ай тарафи берун биёя ҳамира ай сини пушт мечаспонем манам хел то мехӯра ба и тараф мешава хела меша ҳози мо аптачкавон бояд тарафи қафо рава амхе флизелинаш тарафи шумо материал ба материал бояд нигоҳ куна анами байнда яду ҷужда клейка мечаспонем духтаро манамхе клейка мечаспонем ки наҷнба дар ҳиндуқтан ха агар ки клейка надошта бошен духтаро дасти дузен ёки метонен ки метонен булавка чин агар булавкаҳо ҳар тараф нараванд булавка қатъиян мешава манам хел монда фақат ҳами байнда и тарафо дар нами байнда яду ҷужда клейка мемонему мобайна ба мобайн туғрӣ мекунем ҳамира мечаспонем духтаро гирдаки майдаг мебиёяд барои қайҷашак паҳн накардем хеле камтар гирдаки дарозак омад анака ира ай болои ана ҳами хат строчка меравем фақат ай болои хат чӣ хел ки гуфтам духтаро ай рӯи хати каштагимон медузем ина духтум дар сафеди наметавон қадар ай рӯи анами хат духтум вақте ки якум аптачкара часпонданда ман нишон додум ай дани киртара мебирдем баъд ай истаракш медухтем вақт ма дани киртара камтар майдатар бирдардум анака и ҳозир ай рӯи ҳами хат мебирем медузем тоест духтаро ина тайёраш 15 мебиёяд анака ҳозира чихе мебирем ира ҳозир духтаро ай ҳами хат ай рӯи хат намебирем ай хат камтар истарак анахе ним сантиметри монда рости гап ман хеле тар намуд қати уқа намедузам барои ман ӯ якум намуди духтан манда осонтара ка рости гап духтаро барои яхел духтаро наметонам мегӯям наметонем мисол духта хеле чихе бомеша ман барои мефаҳмонда истодам ки духтаро тарзи манамхе духтани дигар хел часпондани аптачка мешава ина бридем духтаро ҳамиам ранги ҳавай мегардонем дар тарафи аз тарак медузем лавша камака қат мекунем ман авирлок намезанам барое ки авирлокаш камтар гуфтам ку риштон падқаҷаш нест барои қа қат када медузему дар тарафи иса ранги чӣ хел якумша обработка кардем анхе ҳамаша клей карда мечаспонем духтаро ана духтаро димшам тайёр шид ай сабабе ки дани киртамо бояд майда биёр бояй боло мебуроя барои қа иҷаш бори как омадаги хелиш қатиям кушод намада инаи дим намуд чӣ хел часпондем якум намудаш тайёр кардан дар аввал мо дар аптачка дар астарак дар флизелин тайёр кардем баъд часпондем димша боша духтаро дар флизелин кашидему ай рӯи флизелин духтем баъд бридем